ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки ваз 21012 ҳастае ки сайстарои напанав ҳастае ки соли барои 6-2007 солае ки бензини холиб нав як ҳафта шуд ки уже газ часп мондан шад. хоб гурӯш баъдрон гидравликаи салон евросалон дӯстони азиз ки абиё моторш як шаши приёрае, моторш пачкай бо якта дига мотори запасноам гирифта мондаги ҳастанд ки инашам қатишон метиҳанд. мотори тарангинаш нав аст, бо якта дига мотори нави запасной гирифтаги ҳастанд. яке одамия мега дар комешам хе гирифта моторшам қатиш бо метиҳанд. коробкаш механикаи сайстани мошин беҳтарин аст. чотка пачка як сола ҳуҷҷат дорад, 5та балон пачка астай, 4та танаш бо якта дига запаскаш пачка, электропакета, абагирев сидене, зеркала электрони, яъне ки барошам оиношам ҳамашам ба чӣ бо ҷои бакавоёшам ҳана электрония. задни камера дорад, магнитофонҳои оригинал, задагии пуштагӣ надорад, ягон сараб чӣ холои нав, хоб монитор ҳамаш кор мекунад. мошин обшим ягон расход надорад. хоб мошин номерошам номерои фасон астае ки 46 ин номерошам қатишон метиҳанд, яъне ки падарка ягон расход бе ягон сарапина. мошин бениҳоят тоза, ҳамаи расходош кадаги астае, нав газ часпондаган. нархи мошина 39000 сомонӣ гуфтаам. баъдо назид бо арзони муомилаи хуб мешавад ва вариантҳои алиши ба ягон лада приёрае кондитсионердор бошад мегӯяд алиш мекунем. номерои Тоҷикистон аст ва номерои Россия аст. дар ин номеро имо ба сад пайваст кадоме мехарад конкретна арзон мешавад. марҳамат, тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ваз 2106 молодёжин ҳастае ки соли барои 1987 солае ки судифурӯш бензини холие. абиё моторш 1.6 литр, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи хароб дорад. мошин мегӯяд 4та балонои пачка, як сола ҳуҷҷат, аккумулятори нав, мотор 03, ҳамин хел сайстани. мошин мегӯяд 100% мегири ҳам мекунед, 4 диска, ҳамин хел радной краска, ҳамин хел бардови, ҳамин хел сурхаки бардови бардорам. салон тоза, срочно мега мефурӯшад бо нархи 13000 сомонӣ. кадоме ки мехарам мега бо арзон мешад, кадоме ки вариантҳо ягон алиши дорам мегад, ягон мошини соскати алишам боша мекирем мега соҳибшон. 13000 сомонӣ сумкати мехаранд, арзонтар метавонад, кадоме ки алиш мекунад, вариантҳои худшона пешниҳод кунанд. рақамҳо мегафоншона кор мекунад. мошин бошад дар шаҳри душанбе. марҳамат, дигар маълумот аз рақамҳошон гиред. агар шумо давомхали мошини фурӯшии хона, замин, чизе ки набошад, роҳи кунед, рекламада мегузоред. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторш 1.6 литри простой, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. 4та балон мегӯяд нав ҳастае, 4 диска дорад. мотор, коробка, хадавои кадагӣ 100%, радной краска ҳамин хел баъд. мошин мегӯяд нахаду, ин ҳамин хел сайстани. электропакет, холои нави сафед, магнитофон кор мекунад. срочно мега сум дар кораи мошина мефурӯшад бо нархи 12000 сомонӣ бародарон, бо муомилаи хубам дорад. мошин бошад дар территорияи шаҳри душанбе қарор дорад. ба кадоми шумо агар маъқул харидор ки бошад, ина номерои билайшон навистагӣ ҳастанд, метавонед пурра маълумот шавед ки илтимос кардагӣ ки одамое ки бекоранд беҳуда занг назананд. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан набошад, дар номерои имо басад хали сурат маълумот шарои кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. лайкото нагузоред ва навора подписа кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ваз 2106 молодёжин ҳастае ки соли барои 1987 солае ки судифурӯш бензини холие. абиё моторш 1.3 литри простой экономи гуфтааст. коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад.
родной краска сиёҳ 4 та дискаҳои молодёжнаи 16 ҳаямхелия братони азиз, яъне ки 16 17 ҳаямхелия. хоб 4 та баллони 80%, салон тоза, мошин бениҳоят мегӯяд 100% мега мошин нахадо. хоб нашуд ҳуҷҷат ин чизҳо маълумото нест братони азиз, ин наша худатон мегиред. нархи мошина 16 000 сомонӣ гуфтеся бо арзон омеша мега бензини холия абио мотораш 1 литри простой. мошин боша дар территорияи Душанбе. ба кадоми шумо агар маъқулай харидори конкрет набошед, ина номерои мегафоншон настигаса метавонед пурра маълумотша аз соҳибашон гиред. марамат. мошини фурӯшии навбатии Сабадрон ВАЗ 2102 ҳастае ки соли барои 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотор 6 литри простой, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 6 инжектора 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин мегад 100% мегад, яъне ки хай дигар маълумоташа мегиред. мотор ҳамаш 100 айҷош заводит мешавад. мошин мега дар Душанбе пеши бозори корвонда мега кадоме ки мехара мегад омада бинад. наздикии корвонда мега мошин бинен. нархи мошин мега 10500 сомония бо муомилаи хуб мешавад. кадомтон мехарен номерошон мегафона кор мекунад. дигар маълумотша гирем. хоб дӯстон, аз шумо хоҳиш ки лайкотона гузорем ва навора падилса кунем. мошини фурӯшии навбатии Сабадрон Daewoo Matiz ҳастае ки намхелии свето ҳастае. соли барои 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотораш простой 0.8 литр, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та мегад пакешко, баллон мегад пачка, 4 диска 1 сола ҳуҷҷат мегад. мошин мегад напанавай тоза мегад, задагӣ пӯшидагӣ надорад. сум дар кора мегад. барои ҳамин мошини дастии хубона мегад, яке сум дар кор шуда мошина фурӯшда мондем. нархи мошина 19 000 сомонӣ гуфтесам бардони азиз, бо арзон савдои хуба мешавад мегад. мошин мегад бениҳоят тоза мегад, бе расход. 98 сол бензин газ 19 000 сомонӣ савдо мешавад. ҳуҷҷат ҳамаш нав ҳаста, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ. рақамошон дар поини видео мошин дар Душанбе. ба кадом то ки маъқул аст марамат тамос гирем. ҳафта мошини фурӯшии навбатии Сабадрон ВАЗ 2107 молодёжна ҳастае ки светои сафед чихеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем. соли барои 2003 соле ки судишуриш бензини холия, абио мотораш 1.7 литр, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. хоб мошин мега 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад мега 4 диска 4 баллони 70% дорад. мошин ҳамихи родной краска, салон тоза, нахадо 11 моҳ ҳуҷҷат дорад бадурон. хоб срош намегад мефурӯшед бо нархи 13 000 сомонӣ бародарон, бо арзонтар ҳам мешавад, яъне ки муомилаи хуб мекунад мега соҳибаш. омада аз пеш бимега тоқа вариантҳои суми холӣ мошин дар шаҳри Душанбе пойтахт. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон мегафон аст бародарон, метавонед ки пурра маълумоташа аз соҳибашон гирен. аз шумо хоҳиш ки лайкотона гузоред ва имконият бошад навори моро дар васаи мо то силкаша падилса кунед. ҳаштум мошини фурӯшии навбатии Сабадрон Daewoo Nexi ҳастае таъдига ки соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотораш 6 литр, коробкаш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 2 та баллони пеш мегад пачка, 2 баллони ахир мега средня, 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. аккумулятори пачка мега матоша нав кадагия мега соҳибшон. хоб мошин мега тайёра мега расход надора мега дига ҳамаҷош 100%. нархи мошин 11500 сомония бародарон, бо ягон сум дига арзон мешавад. 11500 мошин дар территорияи шаҳри Ваҳдат қарор дорад. кадомтон агар маъқулай харидор бошед, номерошон мегафона инаша метавонед пурра маълумотша гирем. шумо дам агар ман будам хали мошини фурӯшии хона, замин, квартира, техника, мағоза, гов, мо чизе ки набоша бародарон хоҳед агар фурӯхтан, инам хел шумо сурат маълумотша роя кунед. мо дар видеои оянда чотка реклама карда мемонем. мошини фурӯшии навбатии Сабадрон Daewoo Lacetti ҳастае ки светои сафед соли барои 2005 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абио мотораш 6 литри простой, коробкаш автомат, системаи мошин мегад беҳтарин системаи, кожаный салон, обогрев сидений, мултирул, 4 та электропакет, задний камера, документош 1 сола, гази евро 4 дамаш кор мекунад. 4 калпак, 4 баллони нав бардони азиз, мултирул, электропакет, задний камера, обогрев сидений мегад, салон мегад кожаный.
мошин мега ҳамаш кадаги аст, мега ягум расм дигарша мегад ба телефон, яъне ки мегӯем ва савдош дар назди капоти мошин. нархи мошина 29500 сомонӣ гуфтаистанд, бо муомилаи хубам дорад. ба кадомтон агар харидор бошед, ин номерошо дар поён метавонед тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Баъдрон Daewoo Tico аст ки светои сафед соли барои 6 1996 солае ки судифириш бензини холия. авбио моторша 1 литри простой гуфтааст, коробкааш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. росте ки Баъдрон мошина маълумотош хай пурра баъд бисёри баъд аст, барои ҳамин бо як бор дига агар харидор бошед худтон аниқ када мегиред. 4 диска, 4 балонаи средни, салон тоза, электропакет, мошин дар ҳолати хуба гуфтага тамом дига маълумот надорад. нашудадагӣ пӯстагӣ хадаво ё ки ҳуҷҷат и чизо маълумот неста, як бор пурсида гиред. бензини холӣ 1 литри моторош. хоб мошин дар ноҳияи Рудаки Ленинский район қарор дорад. нархаш 10000 сомонӣ аст. Баъдрон бо муомила мекунем мегад харидори аниқ. ба кадомтон маъқул аст, дар рақамошон тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. Баъдрон Toyota Corolla аст ки соли барои 6 2009 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио моторш 1.6 литри простой, коробкаш автомат аст. сайстани мошин мегад бениҳоят тоза, нахадор. срочно мега Россия мера, Москва мера мега, ба ҳам хотир пул дар кора мега мефурӯшем. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 моҳи дига танировка дорад, 4 та диска, 4 та брои нав, электропакет, кондитсионер, кожни салон, родной краска сафед, ҳамаш 100%. ҳуҷҷат, танировка, балон ҳамаш нав аст. Баъдон кадаги аст, бе ягон расход мегад срочно Москва мера мега мефурӯшем. нархи мошина 75000 сомонӣ гуфтаистанд, бо арзон мешавад, тоқа дар назди капоти мошин мегад ба телефон савдо намешавад. одамое ки 10000 15000 мега арзон мекунад, умуман азанг назана мегад соҳибшон. тоқа харидори аниқ мегад муомила мекунем дар назди капоти мошин срочно мега сум дар кора мегад, яъне ки Россия мера мега соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор 75000 сомонӣ. кадомтон агар харидори конкрет набошед, номерои мегафоншон кор мекунад, тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. Баъдрон Opel Astra F аст ки дар кузофи караван соли барои 6 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авбио мотораш простой 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин Баъдрон 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, 4 та балонаи 70%, 4 диска, магнитофон, салон машкор родной краскай, краскашам суда, яъне ки краска намекунем. 8 моҳ ҳуҷҷат, мошин мега нахадога омада видео мега савдо мекунем срочно. нархи мошин 18000 сомонӣ. Баъдон бо ягон мега муомилаи хубам дорад дар назди капоти мошин. мошин бошад қарор дорад дар ноҳияи Ёво 94 солае, нахадога срочно мега одамони харидори конкретна ки ҳамин хел караван мехаранд. одамое ки намехаранд беҳуда нороҳат накунанд, занг назананд. агар ин мошин савдо нашуда бошад, шумо метавонед ки рафта савдо када гиред. 18000 сомонӣ, 94 солае ки нахадо номерошон мегафон аст, кор мекунад. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ бошад, роҳи кунед реклама дам мемонем. ин бо 12 мошини фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбонтон.